Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиёни наве ки ба канали ман обуна шудастен, шумоram хушомадед дӯстони азизум. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани пирожнӣ бо лаззати камхарҷа пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Барои бисквитш бошад 10 дона тухмай, 12 қошуқ шакара, 11 қошуқ ордай, 5 грамм ванилинаю, 18 грамм разрыхлитер. Аввал инамхе сафедаи тухма ай зардиш ҷудо мекунем. Камакак намак андохта миксеркати лад мезанем. Баъде ки камтар пена кикад ба як қошуқ ай ҳами шакар андохта лад задан мегирем. Барои креми пирожнимон бошад як намуд креми нав гирифтум. Нав якум бор истифода бурдаистам. Бо номи сорбонай қатъи сахарни пудра ваям лад задагиём. Хай навора тамошо кунед, мебинед. Марҳамат. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карден, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеои ман лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, худоҷон куҷое ки боша, ёру мададгори шумо боша. Дар касбу кори ҳама ҳаққат худоҷон барортия, худоҷон нигаҳбонтон боша. Иҷа чӣ хеле ки мебинед, сафедии тухма қатъи шакар лад задум. Инам хе пенаи хушрӯ ки кад ба зардии тухма меандозем. Баъди зардии тухма андохтан духтаро бисёри бад миксеркати назанен. Ҳами камакак занену гирен ки барое ки тунук мешаванд бисквити шумо хамируш. Инам хе миксерама куштум, хай гирифтум. Ба ванилин, разрыхлитель, орда ҳамаша хай якҷоя кардагим якта. Марҳамат тамошо кунем. Ба апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд ки чанқа ванилин меандозен, разрыхлитель чанқа меандозен. Инамҷа граммоша нишон додагим апаҷону хоҳарҷоно. Ванилин бошад 10 граммай, разрыхлитель бошад 18 граммай. Апаҷону хоҳарҷоное ки мегӯянд ки пухтупазота мекунем ҳамхе хушрӯ мебурояд, ягон секрет надоштӣ. Раҳмат ба падару модарум. Бисёри бад ҳами суханҳоро менависен, дуоҳоро менависен. Бовар кунед ҳамхе хурсанд мешавам ки шукр мекунам ки ман ҳамхе духтаре будам ки ай рӯи ман шуда падару модари ман ин қадар раҳмат, ин қадар дуои нека бахтшон мегиранд. Як ҷаҳон ташаккур. Апаҷону хоҳарҷонои ман, бовар кунед ҳаматона дӯст медорум. Чӣ хеле ки дар ҳама видео гап мезанам, ягон видеои ман, ягон пухтупази ман секрет надорад. Чизе ки ҳаста ба дили пур гирен пазен. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунанд, апаҷону хоҳарҷоно дар омаден тамошо карден, подписатсия кунед. Влогои ман ҳамаш пухтупаза. Ягон влоги мақсад айшария дур неста. Ягон влоги мақсад барои духтаракҳои навомӯз мақсад зарар мерасондагӣ неста. Барои ҳамин дур омадед тамошо кардед. Видеоро тамошо кунед, дастгирӣ кунед, комментариётона нависен, лайк монед. Ай ҳамаи шумо миннатдор мешавам. Ин эҷа чӣ хеле ки мебинед бисквита дар духовка мондум. Баъди дар духовка мондан 150 градуста 40 минут монед. Ҳамҷа нишон додагим бо. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додаистам. Ин хоҳара ки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. Бовар кунед беҳтарин духтаракай. Ай ҳисоби ҳамин ширкати Атоми бошад, ия бинед ай ман тез реклама мегирам. Баъд духтаро дар иҷа хариди ҳармоҳа неста. Дар як сол як маротиба 200 сумак дар харид мекунем. Хариди калон надора. Бор гирифта хона ба хона намегарден. Кадоме ки кор карданиянд, марҳамат як бор дароен. Шумода маъқул мешава. И кор бомада раҳмат мегӯен. Дар ин ширкат бошад якта навигари беҳтаринай. Ҳар ҳафта рӯзи аксия дорад духтаро. Кадометон ки регистратсия мешен, ина дароен бинен. Падарка мондагиянд. Ҳар ҳафта шумо падарка мегирен. Ҳамин мо мардум, мо занҳо ҳама вақт падарка дӯст дорем. Падаркаро дӯст медорем. Ина барои падаркаш боша, барои кор боша. ватсапшона мондагиу марҳамат кунед духтаро. Ба ватсапи мондагимон дароен, нависен, регистратсия шавен. Бо дар ин ширкат ҳар ҳафта даход ҳастай. Даход дора духтаро. Марҳамат кунед. Чизои беҳтарин дора. Ҳар боре ки ҳамин хоҳарҷона рекламашона мебурорум, 2-3 духтарако коркунӣ рафта иста будиянд. Бо гашта ай ман реклама мегиранд. Хайна ҳаракат мекардиянд духтарако. Ватсапшона бошад, дар якум комментария закрепит мекунам. Кадоме ки кор карданиянд, дароен нависен, осон найда шумо дар ватсап кати дароен агар. Кадометон ки дар ватсапшон дар омаден, ай номи канали ман салом расонед, шуморо ба қуллаҳои баланд мебарад иншааллоҳ. Марҳамат. Иҷа чӣ хеле ки мебинед ай духовка ман бисквита хай гирифтум. Як ҳафта зиёд шуд, фақат пухтупаз заказ гирифтагиём пухтупазоро буровардаистам. Бисёришон пирожниянд. Не ки бисквитҳои беҳтарин омадааста. Бовар кунед чӣ қадар воздушни мулоимак омадагиайда. Инамҷа хай кремша тайёр мекунам. Ин крема боша ман якум бор гирифта истифода бурдаистам. Ҳамун магазинчи хай таъриф кард ки чӣ қадар ай ҳамӣ мегиранд. Ҳам бисёр мешида. Камакакша лад мезани миксеркати бисёр мешида. Ранги ҳами шантипакай, грамшам ҳамуқаяй, камтар и ширинтар будайда. Камтар хай боғавзтар мешидай миам хелайда.
хай чум нағза, хай пирожнишам нағз бурома. Чӣ қадар мулоима ки воздушнӣ кардагия пирожнимона. Акӯи кремҳои бисёри баъд ба творожни сир истифода мебурдум. Вақте ки мақсад пухтвазон бисёртара тарафҳои бозор рафта натонистестам, магазини мода творожни сир нестай тарафи мода. Ба ҳамин хотир хай сахарни пудракати ҳам хел надзадистам. Ҳам хелам хай ғафси бамазза мешаванд. Хай бо творожни сирандозӣ бо камтарак маззаш дигартар мешавад. Инамиҷа да коса хай рехтум ҳами креми гирифтагимона. Миксеркати лад задум, камтар ғафстар ки шуд. Ина чӣ хеле ки мебинед сахарни пудра андохтуму бо сахарни пудра хай ғафстари бад мекунада. Ҳам хай шириниша бо баландтар мекунам. Инам хай крема тайёр шуд. Бисквита боша байнуш мебурум, ду қабат мекунуму хай крем мекунам. Баъди крем кардан дуюм қабатшам мемонуму баъд болоша гул монда камтарак хай украшат кардагиам. Ина бинед кремшам не ки крем беҳтаринай, сахти хушрӯ омадагиай. Ба апаҷон боша, хоҳарҷон боша савол додагиянд ки ҳам бисквита ровни вай баробар бурида натонистум. Апаҷон, ами корчаи дароз гирен, ҳам буриданаш осона, ё ки риштакати бирен. Хай гоҳ вақт ман ба ҳазур бошум, агар риштакати мебурум. Риштакати хай ровни хушрӯ, рости хушрӯ бо мебиёд риштакати агар омӯхта шавен. Ман ҳами корчакати омӯхта шудагиём бисёри вақт ҳам хай истифода мебарам. Апаҷоном боша нехе нестан, ҳами риштахати истифода мебарам. Пастяни бисквита буридан шуда ҳам хай риштакати якдамда мебурам. Ман хай кам истифода мебарам риштара. Бисёри вақт ҳами чӣ хеле хай саросиматарум корчакати ҳам хай бурида рафтаан мегирам да бисквита. Иҷа бошад чӣ хеле ки диден якум қабати пирожния кремша кардум. Болош бошад банан, киви реза кардагиуму баъд аз гӯшони варёнка рехтагиум болошда. Бо маззаша чӣ қадар бамазза мекунам. Баъди гӯшони варёнка рехтан бо камакак ҳама ҷакуша крем кардуму ба дуюм қабати пирожния мемонем. Баъди дуюм қабатша мондан болоша крем кардагиуму ба гул мондум. Баъди гул монданаш дурунакҳои ҳаму гула камакӣ ҷем кардагиуму гирдои ҳаму гула боша аноркати украшат кардагиум. Кам гирдакоша кулула украшат кардум. Да ҳамин навором кӯшиш мекунам ки фақат гап занум. Бо ҳастиян пайдо мешаванд одамое ки мегӯянд ин қадар гап мезанӣ. Хай музика мону мегӯянд намон. Гап зану мегӯянд гап зад. Хай кам музика мемонам айбадхо. Ба хотире ки одамое ки мегӯянд бисёри бад гап мезанӣ. چشمم مست چشمان تو باشد نگاهم بند مژگان تو باشد دو چشمم مست چشمان تو باشد نگاهم بند مژگان تو باشد لبانم همچو در آتش بسوزد اگر به حرف پیمانی تو باشد لبانم همچو در آتش بسوزد اگر به حرف پیمانی تو باشد. ин аҷада чӣ хеле ки мебинен пирожни макадагӣ тайёр шуд. Инам хеле гул мондум. Гирдакҳои гула боша аноркати украшат кардистам. Чӣ мевае ки дар хонаи шумо ҳастай, шумо метавонед истифода барен, украшат кунен. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, дӯстони азизи ман, то навори оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад. Видеоро хай тамошо кунен, дастгириётонро ҳаётон набурорен. Чун ҳар вақта лайк, комментариҳои шуморо интизорум.